Магамбаҷон, ана келинҷон, насиб боша, ина ҳар дутако той кардам, тоя тамошо кардам, иқа рақсу бозӣ кардам. Насиб боша, ака, ина худо бахту ёру мададгортон шава, қоша пер кунатоно, зиндагӣ бар камол бардавом ата кунӣ. Аллоҳ акбар, фаҳмидед? А бар байни шӯрағоҳо ҷангу ҷаҷал накунед, хош ро бачам зиндагӣ кунед, фаҳмидед? Қоша пер кунатон. Аллоҳ акбар, шумо ба барака аллоҳ. Раҳмат. Хайку, гап за, ина отатам рафт. Охи, на гап задам, на гап мезанам. Охи, ман изо мекашам. И арӯс маем, ту чӣ да изо мекашӣ? Ман изо мекашам. Газа. На, ё ман китхчақам я. Гап бизанем шумо охи. Шудам, бади мани ман шудум. Хайку, гап за. Охи, мегум, чӣ гап занам, охи, намедонам. Абача, гап биза. Хай, ягон чӣ бугӯ. Накун, талони та мебинам, ба чӣ мегем, меге ё шармандаам, яъне. Хай, усубшӣ На. Хай, ягон чӣ гап за. Чӣ гап мезанам? Кари накунем, моро алло алло сибат накунем. Шумо чӣ изо намекашем? Ма чӣ да изо бикашам? Ма арӯсакам, ба ҷои ман изо бикашам, шумо изо мекашем. Ина ота пеш монда буд, рафт. Хайку, ягон гапат занем. Мегум ки чӣ ба ту маро гирифтӣ? Охи, ҳеҷ ки нагирифтакам, айно илоҷӣ ба тра гирифтам. Диди, ма ганда хушрӯ будам, знаешь. Хайку, ягон гапат бизан. Гапак мезанам, медонӣ чи, ман хоб дорам, хоб мерам. Шумо айси бишинед, шумо айси бишинед, ман дида хоб мерам, бахшиша. Оли барвақтай. Охи, ман давдаи туйда монда шудам. Тоба, тоба, и ба ҳами костюм бурукш хоб рафтае. И костюми бурукиро ягон кас мегирифта боша? И хели одам, и хели инсона ман якум бора мебинам дар умри сарам. Тоба, тоба, тоба. Э, э, соат 2-и шаб шида, соати 4 дар рӯз мешавад. Ту ягон маслиҳат надорӣ? Бахшиш, арӯсҷон, имрӯз якшанбе, муодихе.